Салом алейкум, мардори. iPhone XS яташ, яташ XS 1700 сом, яташ X 1500 сом. Ина, мардоро, тамошо кунед, 256 га яташ, яташ 64 га. Ина яташ 1700 сом, яташ 1500 сом. Ина XS, ина сурат севгазак дора, ина сурат севгазак дора. Ҳамин любой iPhone сурат севгазак дора, бидонед, ки iPhone ай. Бардор, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Дига сурат севгазаги любой телефон дошта боша, бидонед, ки iPhone. Ина сурат севгазаги iPhone мехапи, чӣ хеле барои показуха воима ва мебинад. Бисёр одамам хеле истифода мебаранд. Нархошон арзон, 800 сомон, 800 сомон iPhone 15 копиалус барои показуха воима. Не, iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro Max Италиан тозай, нархаш 1600 сомон. Дар дигар магазино 1800 сом, 2000. Дар магазин акайспон 1600 сом, ина бо арзон мешавад. Айфоно қубчаш қати овардаги қарағанда магазин акайспон. Ин любой намуд iPhone 13, 14, 15 овардаги, алиш болош сум, любой кора мекунем. Марҳамат, бардор, бина, бозори Фаромон, дукони 121. Бардор, марҳамат. Хона дори, Редми дори, Ҷинго дори, Реалми дори, ина биё, болош сум та телефони наво бегири, мера. Ай магазин акайспон қарға мен, магазин акайспон меген, любой кас мешиносад. Бозори Фаровон, дукони 121. Бардор, ина бин, ина марҳамат. Лайка, подписаться хеле зер кине, ки видео паша хел. Бардор, нарх нави телефоно бухабар шава. Дар фани худо бошед.